абдумалик турсунов соли 6 мебошад ки ба ҳайси овозхон дар муассиси давлати ансамбли чашмахонхонони нури хуҷанд кору фаъолият дорад. ӯ дар қатори дигар овозхонони ансамбли номбурда ҳамчун сарояндаи ҷавону боистеъдод пазируфта шудааст. дар оила бошад ӯ ҳамсари вафодор ва падари меҳрубони ду фарзандон мебошад. меҳри санъат ҳанӯз дар овони хурдсолиаш дар қалби ӯ ҷӯш мезад. дар давраи пеш он вақто агар доред магнитофони кассета буд. ман бисёр аз ҳамин ҳамсояҳо аз ёру шиносо рафта кассета ҷамъ меовардам. агар ягон санъаткор ягон кассеташ сабт шавад, ман ҳатман кӯшиш мекардам ки онро дастрас кунам ва албатта гӯш кунам. абдумалик турсунов зодаи ноҳияи деваштиҷ буда пас аз хатми мактаби миёна роҳ ба шаҳри хуҷанд меёбад. аз оғози аввали таҳсил дар коллеҷи санъати ба номи Содирхон Ҳофиз ӯ худро ҳамчун донишҷӯи фаъол тавонист муаррифӣ намояд. абдумалик турсунов ба маъюбияти худ нигоҳ накарда тавонист ба бисёр муваффақиятҳо ноил гардад ва имрӯз ӯ худро хушбахт меҳисобад. ман албатта шукри худои бузурга мекунам ки имрӯз чун як оилаи мустаҳкам дорам. шукри худо дар ансамбли муассисаи давлатии чашмахонхонони нури хуҷанд кору фаъолияти худро пеш бурда ҳисобам. дар зиндагии абдумалик ҳанӯз 7 сол муқаддам дигаргуние рух дод. ӯ соҳиби ҳамсар гардид. ҳамсараш маҳфуза ном дошта дар зиндагӣ ҳамеша дастгири шавҳараш мебошад. маҳфуза низ дар зиндагӣ аз интихоби кардааш хушбахт аст. 7 сол мегузарад, лекин дар назари ман 7 сония аст. ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар тӯли 7 сол шукргузорӣ мекунем ва вақте ки духтарам таваллуд шуд, шодӣ ману шавҳарам ҳадду канор надошт. ба духтарам Сафияхон номгузорӣ кардем ва ба писарчаам Саидҷон, то ки Сафову Саиди хона ҳеҷгоҳ канда нашавад. имрӯз он нафароне ки абдумаликро аз наздик мешиносанд мехоҳанд бисёр суоле аз ӯ пурсон гашта бошанд. яке оиди оиладориаш, дигаре доир ба эҷодиёташ. бисёриҳо дастан ба ман суол мекунанд ки оилаи шумо сиҳат ва саломат ҳастанд? ман мегӯям бале. аксарият бовар кунед ҳайрон мешавам барои чӣ ин гуна, лекин хайр ин тақдир аст. абдумалик турсунов нақша дорад дар соли 2020 барномаи алоҳидаи консертии худро ба таври яккахонӣ ва зинда пешкаши дӯстдорону мухлисонаш гардонад.